ва қисми 2 моддаи 34 қонуни конститутсионӣ дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда ҳисобида мешавад. шумораи шаҳрвандоне ки дар интихобот ширкат намуданд 3,640,056 нафарро ташкил дод ки 86.6% аз шумораи умумии интихобкунандагони кишварро ташкил медиҳад. комиссияи марказии интихобот барои пурсид шумораи овозҳои ба тарафдорӣ ва зидди ҳар як номзад додашударо ҳисоб намуда ки натиҷаи пешакии он чунин аст. Бобоев Олимҷон номзад аз ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон тарафдор 140,733 нафар ёе ки 3,8%. Бухориев Толиббек номзад аз ҳизби аграрии Тоҷикистон тарафдор 166,224 нафар ёе ки 4,5%. Ғафоров Абдуҳалим номзад аз ҳизби социалисти Тоҷикистон тарафдор 54,148 нафар ёе ки 1,5%. Исмонов Саидҷаъфар номзад аз ҳизби демократи Тоҷикистон тарафдор 36,572 нафар ёе ки 1%. Талбаков Исмоил номзад аз ҳизби коммунисти Тоҷикистон тарафдор 181,675 нафар ёе ки 5%. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон номзад аз ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон тарафдор 3,023,754 нафар ёе ки 83,6%. дар асоси талаботи қисми 2 моддаи 66 Конститутсия Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қисми 3 моддаи 34 қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон комиссияи марказии интихобот барои пурсид қарор қабул кард ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуда эълон карда шавад.